вазирони 6 кишвари узви Созмони Паймони Амнияти Дастаҷамъӣ ба раҳбарии Русия дар Душанбе авзоъи амниятӣ дар Афғонистон ва таҳдиди ноамнӣ ба кишварҳои Осиёи Марказӣ аз ҷумла Тоҷикистонро баррасӣ карданд. дар нишасти Шӯрои вазирони кишварҳои узв ки рӯзи 4 июн сурат гирифт, ҳамчунин шеваҳои таҳкими ҳамкорӣ ва мубориза бо ифротгароӣ ва терроризм баррасӣ шуд. раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалии Раҳмон дар сухани ифтитиҳоии худ дар ҳузури вазирони дифои Русияву Арманистон, Тоҷикистону Қазоқистону Қирғизистон ва ҷумҳурии Беларус Созмони Паймони Амнияти Дастаҷамъиро таъриф кард ки ин гурӯҳ омодааст ба ҳар гуна хатар посухи муносиб бидиҳад. суҳбати барномаи имрӯза дар бораи нишасти Шӯрои вазирони дифои Созмони Паймони Амнияти Дастаҷамъист ва бо ҳамкорам Шаҳлои Гулхоҷа. шаҳло, лутфан аввал дар бораи ҷузъиёти гуфтугӯҳо дар нишасти вазирони дифои кишварҳои узви Созмони Паймони Амнияти Дастаҷамъӣ суҳбат мекардӣ. бале тоҳир дар суханронии ифтитоҳии худ Шералии Мирзо вазири дифои Тоҷикистон аз вазъи Афғонистони ҳамсоя бо шиддат изҳори нигаронӣ кард ва гуфт ки дар чунин вазъ ҳамкории густарда ва амиқи кишварҳои узв муҳим аст то ки аз ҳар нав хатару таҳдидот ҷилавгирӣ карда шавад. манзур аз ин гуфта зоҳиран наздик шудани ҷангҳо дар Афғонистон ба сарҳади Тоҷикистон аст ки тавре маълум дар 2 моҳи гузашта толибон ва гурӯҳҳои тундрави дигар ба вилоятҳои шимоли Афғонистон ҳамла карданд ва садои тирандозиҳои онҳо ба гӯши сокинони минтақаҳои марзии Тоҷикистон ҳам расидааст ва мардумро ба ташвишу изтироб ҳам андохтааст. вазири дифои Тоҷикистон гуфт ки бо таваҷҷӯҳ ба вазъи ноороми Афғонистон ва хатари терроризму ифротгароӣ Тоҷикистон зимни раёсаташ дар Созмони Паймони Амнияти Дастаҷамъӣ ба масъалаи таъмини суботу амният дар Афғонистон таваҷҷӯҳи ҷиддӣ менамояд ва онро яке аз масъалаҳои муҳим дар давраи фаъолияташ дар ин созмон медонад. шаҳло, дар бораи омодагӣ ба рафъи хатарҳои мавҷуд дар кишварҳои узв дар ин нишаст чӣ гуфта шуд? хуб, вазирони кишварҳои узви Созмони Паймони Амнияти Дастаҷамъӣ асосан дар бораи он гуфтанд ки чӣ гуна метавонанд ҳамкориҳояшонро таҳким бахшанд ва қонунгузориҳояшонро тавре мувофиқ кунанд ки ҳангоми ирсоли нерӯ ба қаламрави якдигар мушкилот пеш наояд. ва таври маълум бар асоси аҳдномаи байни кишварҳои узв дар сурате ки ба яке аз ин кишварҳо ҳамла таҳдид кунад ва ҳамаи аъзо вазифа доранд ки ба кӯмаки он кишвар биштобанд. аммо тавре дабири кулли созмон Николай Бардюж гуфт ҳангоми машқҳои ахири нерӯҳои муштарак дар интиқоли нерӯ ва силоҳи муҳимот мушкилоте пеш омадааст, вале ӯ нагуфт ки ин чӣ мушкилот буд. аммо дар ин миён вазири дифои Русия Сергей Шойгу баъди мулоқоташ бо мақомоти Тоҷикистон гуфт ки кишвараш қасд дорад то соли 2020 теъдоди сарбозони пойгоҳро бештар кунад ва ба 9000 нафар расонад. ӯ ҳамчунин таъриф кард ки Русия ҳамчунин афсари тоҷикро дар донишгоҳу академияҳои низомияш омӯзиш медиҳад ва ин корашро идома хоҳад дод. ӯ афзуд ки Русия ба Тоҷикистон дар арсаи таъмини амният ҳамчунин кӯмак хоҳад кард ва ҳарчанд мақомоти Тоҷикистон гуфтанд ки бо вуҷуди такрори ин гуна ваъдаҳо Русия аз ваъдаи аслӣ, яъне таъмину муҷаҳҳаз кардани артиши Тоҷикистон бо аслиҳаву муҳимоти ҷангии нав ба таври бояду шояд ва саривақт иҷро накардааст. ташаккур. ҳамкорам Шаҳлои Гулхоҷа